салом, як хабар. исматулло абдуллозода раиси пешини фурудгоҳи байналмилалии душанбе ва чанде аз зердастони собиқ аш дар тасарруф кардани 1 миллиарду 245 миллион сомонӣ гумонбар дониста мешаванд. танҳо худи абдуллозода дар аз худ намудани 961 миллион сомонӣ айбдор буда ҳоло дар боздошт аст. султон сулаймонзода раиси агенти зидди фасоди тоҷикистон гуфт, дар маҷмӯъ дар доираи ин парванда нисбати 22 нафар аз ҷумла худи исматулло абдуллозода, як муовини ӯ, хазинадори фурудгоҳ, мудири анбор, таъминотчӣ ва сармуҳосиби фурудгоҳ парвандаи ҷиноятӣ боз шудааст. онҳо дар тасарруф кардани маблағҳои фурудгоҳ бо баҳонаи харидорӣ ва таъмин намудани маводҳои зарурӣ аз ширкатҳои якрӯза гумонбар дониста мешаванд. ҳоло аз маблағи тасарруф шуда 281 миллион сомонӣ ба буҷаи давлат баргардонида шудааст. ёдовар мешавем, ки исматулло абдуллозода ҳамроҳи муовинонаш дар моҳи майи ҳамин сол бо сабаби ошкор шудани камбудиҳои ҷиддӣ аз вазифа озод гардид. ба ҷои ӯ зайнулло шарифзода раиси нави фурудгоҳи байналмилалии душанбе таъин шуд. хабарҳои бештар дар телеграм канали Азия Плюс.